дар дораи чорабиниҳо оиди иҷрои дастури супоришҳои пешвои миллат ба Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва бахшида ба ҷашни рӯзи таъсисёбии Қувваҳои Мусаллаҳи Ҷумҳурии Тоҷикистон дар қисми ҳарбии 13483 Вазорати Мудофиаи Тоҷикистон, намояндагони Сарпрокуратураи ҳарбии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Прокуратураи ҳарбии гарнизони Кӯлоб дар минтақаи Кӯлоб бо сарбозон ва афсарон вохӯрии судманд доир гардид. дар ин чорабинӣ намояндагони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ, сарбозону афсарони қисми ҳарбиро бахшида ба иди мардонагиву шуҷоатмандӣ солгарди таъсисёбии Қувваҳои Мусаллаҳи Ҷумҳурии Тоҷикистон табрик намуда, дар адои содиқонаи хизмати ҳарбӣ ба сарбозон комёбиҳо орзу карданд. дар низоми сиёсии давлатдории ҷумҳурии Тоҷикистон паёми президент бевосита нақши муҳимро чӣ дар соҳаи иқтисодӣ, иҷтимоӣ ва сиёсӣ мебозад ва чуноне ки ба ҳамагон маълум аст, соли 2021 дар ҳама кишварҳои дунё аз ҷумла ба кишвари ҷумҳурии Тоҷикистон низ хеле соли вазнин буд ва аз ин нигоҳ накарда ва чӣ давлат ва ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва халқи мо барои боз ҳам яъне ривоҷ додани соҳаи фаъолияти ҷамъиятии худ дар ҳама соҳаҳо дигаргунии куллиро ба амал оварданд ва ҳамзамон пешвои миллат дар паёми худ дарж намуд ки ҳадафи асосии давлат ва ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон пеш аз ҳама беҳтар намудани шароити зист ва баланд бардоштани сатҳи зиндагии мардум мебошад. Дар паём президенти ҷумҳурии Тоҷикистон илова намуд ки вобаста ба шарту зиндагии афсарон ва сарбозон ва инчунин шароити хизмат ва лавозимотҳо ва техникаи ҷангӣ ва дигар соҳаҳо дар ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон идораву корхонаҳои дахлдорро водор намуд ки дар ин соҳа дигаргунии куллиро ба амал омада, то ки шарту зиндагии онҳо хеле хуб шавад. Ва аз ин лиҳоз дар асоси паёми баргузор гардида прокуратураи ҳарбии гарнизони Кӯлоб нақшачорабиниҳои худро дар доираи мавзӯъ ва муҳтавои паёми гузашта дарж намуда ва аз ин лиҳоз мо имрӯз омада дар қисми ҳарбии 13483 Вазорати Мудофиаи Ҷумҳурии Тоҷикистон воқеъ дар ноҳияи восеъ ва мазмун ва муҳтавои паёми гузаштаро ба ҳамаи ҳайати афсару сарбозон гуфта гузаштем. дар ин ҳамоиш қайд карда шуд, ки ҷавонон дар рушди тамоми соҳаҳои иқтисодиву иҷтимоии кишвар саҳми арзанда гузошта, нақши онҳо аз бунёди иншооти азими мамлакат то хизмати содиқона дар сафҳои қувваҳои мусаллаҳ, ҳифзи сарҳади давлатӣ, суботу оромии давлат ва ҳаёти осоиштаи мардуми Тоҷикистон арзандаи таҳсин ва боиси ифтихори ҳар яки мо мебошад.